Гови хубай гов. Инаи параи гов, ҳозир мо дандонш нишон медиҳем. Дандони ҳамира бишкой. Ина бародаро, дандонош катта катта, сеюмзой, сеюм гусолаша. Фикрои худтон аниқ не, комментарияда бинависед, сеюм гусолаш. Бардаро, саҳар бегаҳ мега 8 литр боло шир метавон, мега саҳар бега 8 литр шир гаранти. Инаи гусолакаш биқача, як моҳа шид, як моҳа гузашт, як моҳа гузашт, гусолаш биқа. Ина гусолакаш биқача, мо бимака. Гусолакаш биқай, пародаи хичай бардаро. Гова бениҳоят гови хубай. Бардар, наворо то охир тамошо кунед, ай навор набуред. Ҳозир ҳамира ма ҷӯшиданша нишон метавам. Номерои телефони ман 911 21 72 21. Як бардар бисёр хоҳиш кард, ки чӣ бате нархша пешакӣ намегӣ, саршавӣ кор да намегӣ. Ина бардаро, сухани ҳамурам не намегем. Нархи 13,5 ҳазор сомон бо муомила дорад. 13,5 ҳазор сомон арзон мешавад. Доставка хай я фикр мекунем, доставкаша ҷӯшиданша нишон метавам. Аки шумо наворо то охир тамошо кунед. Бардар, дидасен, ягон кас қабидагӣ неста. Ҳамира ҳозир ҳами меҷӯша, шумо нишон тамошо кунед. Ина бардаро, гусолакаш, ина гов бардаро, ҳеч ки қабидагӣ неста, меҷӯша. Бардаро, ди чочи аввалша ҷӯшидаста, ина нигоҳ кунед. Буқашам бениёд буқаки хубай ура бардаро. Ина бардаро, дуюм чочи упарагӣ, ширш ранги ватриёд мевурера биромадан аби шира бин. Маза. Басе, басе бихи. Ина бардаро буд барои шумо ҷӯшидан нишон додан бардаро, шира дор. Ина бардаро, шириш ғавсай, тозай, шириш тозай, ғавда, ғам ғавсай. Бардаро, чӣ хеле ки дида буден, шумо ҷӯшидан диден, шириш тоза, кай 8 литр шир саҳар мега гаранти ка мета, гусолакаш ба қача мехӯра. Нархира гуфтем 13,5 ҳазор сомон, муомила дорад. То навори оянда худо нигаҳбонатон, касби кори ҳаматонда барор мехоҳам. Адрес Хуросон, номерои телефон 911 21 72 21, доставка любой ҷои Тоҷикистон ҳаст. То навори оянда худо нигаҳбонатон.